баргузории фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон собит намуд, ки ояндасозони миллати мо метавонанд минбаъд низ ин занҷираи илму маърифатро идома диҳанд. дар рӯзи ҷамъбастии фестивали мазкур дар китобхонаи вилоятии бачагонӣ ба номи Аминҷон Шукӯҳӣ ҷамъомади пуршукӯҳ ба вуқӯъ пайваст. иштироку суханрониҳои кӯдакону наврасон бозгӯ аз он буд, ки онҳо дӯстдорони илму адабанд. маҳз бо талошу кӯшишҳои мураббиёну омӯзгоронашон китоби бештарро мутолиа намуда сухани хешро қавӣ гардонидаанд. Марьям Охунҷонова, хонандаи гимназияи рақами 1 ба номи Раҳим Ҷалили шаҳри Хуҷанд дӯстдори китоб буда, ӯ тавонистааст зиёда аз 100 китоб барои кӯдаконро мутолиа намояд. бо мутолиа кардани китоб ҷаҳонбинии худро васеъ мегардонанд. китоб дар ягон давру замон ба мо хиёнат намекунад, дӯсти бовафо аст ва ҳамеша бо мо ҳамдаму ҳамрози беҳтарин аст ва ягон шахс аз мутолиа кардани китоб пушаймонӣ намехӯрад. ба андеши директори китобхона, баргузории ҳамин гуна фестивал заминаест баҳри ба ҷодаи илм раҳнамун сохтани кӯдакону наврасон аст. илова ба ин, бо ибтикор ва ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор шудани озмуни фурӯғи субҳи доноии китоб аст шароит фароҳам овард, то ки истеъдодҳои сухандону суханвар бештар худро муаррифӣ намуда бошанд. хонандагони тамоми вилоят рӯй ба китоб оварданд ва ҳама рӯза дар китобхонаҳо ки барои маънавиёти худро бой гардониданд, ғанӣ гардониданд, хонандагон дар ҳамаи чорабиниҳо, маҳфилҳо бисёр ҳам бо як шаҳомати хоса иштирок карда истоданд. барои боз ҳам хотирмон гузаштани фестивали китобдӯстон рӯзи ҷамъбастии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон дар китобхонаи вилоятии бачагонӣ ба номи Аминҷон Шукӯҳӣ дар доираи барномаи фарҳангӣ шукӯҳу шаҳомати хоса дошт. адибон суханронӣ намуда иброз карданд, ки баҳри боз ҳам ривоҷ додани асарҳои кӯдакона саҳми босазо мегузоранд. ҳадафи баргузории анеми фестивал ин пеш аз ҳама ҷалби бештари хонандагон ба китобу китобхонӣ мебошад. дар фестивал дастранҷи хонандагони мактабу литсейҳо, китобу маҷаллаҳои тозанашр, ҳунарнамоии наврасонӣ боистеъдод ва ғайраҳо ба дӯстдорони китоб намоиш дода шуд. маълум аст, ки мақсад аз баргузории фестивалро ҷалби бештари кӯдакону наврасон ба китобу китобхонӣ ва дар замири нозуки онҳо бедор намудани ҳисси ватандӯстию хештаншиносӣ, посу муқаддас нигоҳ доштани обу хоки аҷдодӣ унвон мешавад. бо таваҷҷӯҳи хосии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба мутолиаи китоб минбаъд дар китобхонаҳо гӯшаҳои алоҳидаи китоб барои кӯдакону наврасон таъсис дода шуда, китобхонаҳои бачагона бошад фаъолияти густарда пайдо намуданд. ҳоло бо роҳандозӣ гаштани озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноии китоб аст, тӯли зиёда аз 5 соли охир дар тамоми китобхонаҳо бахши алоҳида бо унвони фурӯғи субҳи доноии китоб аст таъсис дода шуда, кормандони китобхонаҳо барои иштирокдорон ҳамарӯза барои дастрас шудани китобҳои зарурӣ ёрӣ мерасонанд.